Салом алайкум бачаҳо, сӯзаке навлаке хубаке ҳаман иштиягай. Медонам ҳаматон диқин дахона штаги ҳаматон диқин. Маре гудон кай мега аввал видеои нав мепарда, кай аввал видеои нав мепарда. Рози гап анвара адам мазошон гирехтагиай ҳашонда карантина дахона баромада наметонам. Медони куч хеле видео када натонистем. Барои ҳама шумо да видеои каналро пафтаестам, так што тамошо кунед, дам бигирин. Барои чӣ гуфтанем бачаҳо, у Канада шикоят омадаги шикоят кардагиян, барои Канада пафтан наметонам. Метавонед дар ин канал видеои навро дархост кунем, видеоро метавонед тамошо кунем. Ин видео дар бораи видеои каналро мепартем ки аз ламақати анвар мағзошон гирехтагиай. Барои чӣ гуфтанем, дар ин канал подписаться кунед, обуна шин. Бо мо видеои тенҷа дар ин канал метавонем ёфта метавонем, мо дар ин канал видеои навро пафта метавонем. У Канада жалоб омадагиай шикоят кардагиян, бачаҳо намедонам бачаҳо ягон гапи қабил зада бошам ки када бошам. Барои мо Канада пафтагӣ ҳамаро гирифтам, дар ин пафтаистам. Бачаҳо тамошо кунед, аловат барем. Касе дар ин канал подписаться карда нест, бачаҳо подписаться кунед, дастгирӣ кунед бо видеои пеш дар пешай. Чӣ гуфтанем бачаҳо, бирам биёд давай подписаться кунед, ҳаминро бихедонем бачаҳо. Агар 100,000 шава ба ма хона нишон метавонем мо кием. Майли бачаҳо дар ин канал подписаться кунед, я дастгирӣ кунед. У Канада жалоб омадагиай, барои мо дар ин канал видео пафта натонистем. Майли дар ин канал подписаться кунед, обуна шавед. Мо видеои тенҷа дар ин канал метавонед ёфта метавонед. Дар ин канал метавонед видеои тенҷа ёфта метавонед. Чӣ гуфтем, ҳоли ма ягон видео тайёр нестаем. ҳоли музика барои шумо мепартом. گوش کنید یکم تا وقتتون رو بگذرونیم. در این کانال موزیک میپردازم، تماشا کنید، لایمونی подписаться کنید. کسی نکرد подписаться کنید، колокольчик پردازن. رفتیم. Заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу. Ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй, ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй. Ман шерпалангам ҳамла кунам ба сӯи ту, ман шерпалангам ҳамла кунам ба сӯи ту. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу. وقتی карантин сабзара мезанам дасте дар зара ки вирусо балдет канан мара дедаво гудет канан. Мада вақти карантин чанд рӯзо наянгатон нарафтам, як рӯз ба газаб занг задай ки безур шида яфтам. Дега пешам намиёчиба гуфтум рамахкамаяй бака хидиш рангиде нашидай. Вақти сабзаи ҷиндура задай хабки сарма вайрон наки гули мезане мо бору бару худо меги мара вирус қапа ҷуртара пеш миёи бака. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу.